ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. барномаи навбатии зиндагии бе COVID-19 барои шумо пешниҳод карда мешавад ва имрӯз дар меҳмонӣ мутахассис оиди лоиҳаи беҳтаркунии хизматрасонии тиббӣ дар сохаи тандурустӣ роҳбари гурӯҳ Шокиров Фаррух ҳузур доранд. хуш омадед. ва мо имрӯз барои тамошобинон нафароне ки моро тамошо мекунанд ва мухлису муҳиббони ҳамин барномаҳои телевизиони Танин ҳастанд, барномаро дар мавзӯи маркази тамос ки чанди пеш барои иттилоърасонӣ, барои огоҳкунии мардум таъсис дода шудааст, суҳбат мекунем ва фикр мекунам ки мо барои мардум ба ин васила, яъне таҳия кардани барнома, чанд иттилои заруриро пешниҳод хоҳем кард. мо шуморо хушомадед мегӯем ва нахуст таваҷҷӯҳ мекунем ба як навур ки ҳамкорони мо омода карданд ки аз вазъи имрӯзаи гирифторӣ, шифоат ва марг дар ҷаҳону Точикистон оид ба коронавирус, яъне коронавируси нав COVID-19 маълумот медиҳад. онро тамошо мекунем, пас барномаро идома медиҳем. хуб, аслан чуноне ки мушоҳида мешавад, коронавирус, яъне ҳамин бемории коронавирус рӯз аз рӯз афзоиш меёбад, гарчанд ки масалан дар баъзан давлатҳо, хусусан дар Точикистон ҳамин афзоишаш кам шудааст. пеши роҳи онро гирифтем ва мо ба як эътидол даровардем, лекин ба ҳар ҳол дар ҷаҳон ташвишовар аст, ҳамин беморӣ ташвишовар аст. ва ман фикр мекунам ки маркази тамос нест танҳо ба хотири ба эътидол даровардан, мардумро бо иттилоъ таъмин кардан таъсис ёфтааст. ва умуман дар оғоз ман мехоҳам пурсам ки ҳамин идея, яъне ташаббус аз ҷониби кӣ буд ва мо ба чӣ мақсад, мо ба чӣ мерасем бо ин идея? мақсади ин идея аз тарафи раиси вилоят пешниҳод шудааст, аз тарафи ҳукумати вилоят пешниҳод шуда буд ва ин мақсади асосии ин марказ дар он аст ки кӯмаки машварати расондан ба аҳолӣ ва беҳтар кардани хизматрасонии тиббӣ ва расондани маълумотҳо оид ба COVID-19, бемории COVID-19 мебошад. ва инҷо метавон гуфт ки яъне чун бо баробари афзоиш ёфтани ҳамин беморӣ дар вилоят, дар Точикистон, як фикр карда шуд ки бояд як марказ дар назди мақомот бошад ва мардум занг зананду бештар доир ба ҳамин беморӣ маълумот гиранд. ва ман то ҷое ки мо иттилоъ дорем, дар ҳамин марказ операторҳо мешинанд ва ба саволҳо ҷавоб медиҳанд. бештар ман мехоҳам пурсам ки чанд корманд кор мекунанд он ҷо, чӣ асосан ба чӣ саволҳо ҷавоб медиҳанд? дар марказ зиёда аз 20 нафар кормандон ихтиёриён гӯиман мешад ҷалб шудаанд. дар ин ҷо 2 машваратчӣ ва 6 операторон ҷалб шудагӣ. дар он ин марказ яъне машваратчиён ба мақсади он ки аз ҳисоби духтурон, барои он ки дар маркази мо аз ҳисоби ихтиёриёни ҳизби халқи демократии Точикистон, маркази тарзи ҳаёти солим, лоиҳаи беҳтаркунии хизматрасонии тиббӣ кормандонашон ва аз ҳисоби маркази сентари эпидемиологии вилоят кормандон кору фаъолият мебаранд. ба он саволҳое ки аз тарафи аҳолӣ занг зада дода мешавад,
операторон ва мушовирони мо ҳаракат мекунанд ки қаноат кунонда ба онҳо ҷавобҳои мушаххас диҳанд. хуб биёед инҷо мегӯем ки рақами тамос чанд аст? рақами тамос 211 баҳри осон гардонидан ва хотирмон будани рақамҳои телефонии мо рақами 211-ро 12 ва 211 ҳама осон барои осонтар буданаш дар аввал 6 рақам доштем, мо 6 рақами телефонӣ доштем. به فکرم به همه خاطرمان بودنش مشکل بود، برای همین هم ما این رقمی کوتاه 211 رو تشکیل کردیم. خب اینجا سوال به میان میاد، با وجود بودن خدمترسانی یاری تجلیلی، با وجود بودن چندین مثلا هر یک پلیکلینیکا یا اینکه مرکزهای سلامتی رقم تماس خود را دارد، مثلا با وجود بودن اینقدر رقم ها چی ضرورت بود که همین مرکزی تماس باشد و رقم گذاریم تا اینکه مردم زنگ زنند و اندیشه خود رو گویند؟ بسیاری شهروندانی که در شاید این یک نظرسنجی بود، شاید یا مردم رو با اطلاع کردن بود. از طرف دیگر گوییم تحلیل گذراندن مقصدی، یکی از مقصدهای دیگه که تحلیل گذراندن تحلیل ها است. مردم امروز با چی فکر اندرمان هستند، چی فکر میکنند، چی سوال ها دارند، چی در دل چی گپ ها دارند. برای همین هم در آخر روز ما هر روز زنگ‌های شده رو جنبست میکنیم، تحلیل ها میگذاریم. این زنگ‌های شده رو به دو قسم جدا کردیم، از کدام شهر و ناحیه ها و دویمش با کدام سوال ها جدا کرده میشه. معلومات ترتیب داده شده برای تندرستی به نماینده حکومتی ولایت دسترس کرده میشه. هر روز ما این معلومات رو جنبست کرده تحلیل های خود رو میگذاریم. با کدام سوال ها بسیار زنگ شده است. غیر از این با این سوال ها، با این معلومات ها ما به استاد ولایتی در استاد ولایتی اشتراک نموده، با سروری زینور عظیمی معاون رئیس ولایت اشتراک نموده. همون سوال هایی که در مرکز تماس وارد میشوند با اون کس میرسونیم، فکر ملاحظه‌های خود رو میرسونیم. به فکرم بسیارتر در وقت این استاد سوالهایی که از طرف شهروندان شد کمک بسیار رسوند. از طرف استاد هم یک چند یعنی قرار قبول کردن و چاره‌جویی کردن کمک خودشون رسوند. و اینجا من میخواهم پرسم که از کی مرکز فعالیت رو آغاز کرد و منتظم به مردم خدمت میرساند و به فکرم 24 ساعت؟ از ماه مای، اولای ماه مای مرکز به فعالیت خود شروع نمود. من چطور من گفتم در مرکز 20 نفر کارمندان، زیاده از 20 نفر کارمندان فعالیت میبرند. آنها در دو بست فعالیت میبرند. در بست اول کارمندانی که از حساب حزب خلقی دموکراتی، مرکز سلامتی، طرز حیات سالم، لایحه بهترکنی خدمترسانی باشد. در قسمت دوم در شبانه روزی 24 ساعت که ما فعالیت میکنیم به دو قسم تقسیم کردیم. در شبانه روزی از حساب تیپ خصوصی تشکیل کردیم. کارمندان تیپ خصوصی هم حسی خودشون رو در این فعالیت مرکز گذاشته ایستاده‌اند. یعنی مؤسسه‌هایی که اون مؤسسه‌های خصوصی هستند، تیپ خصوصی که هستند، آنها معلومات طبی دارند. برای این هم ما آنها رو جلب نموده ایم. یعنی اینجا تا جایی که شما در بلوغ قید کردید 2 نفر مشاور، 2 نفر متخصص سخائی طب، یعنی معلوم می شود که با وجود آن که گویند که شما باید به کجا مراجعت کنید، یعنی فرض کردیم یک از زنگ میزند و میگه که طبیب بلند دارم، یعنی بیاید اول همین صحبت رو میکنیم. یعنی فرض کردیم من زنگ زدم به مرکز و گفتم که من طبیب بلند دارم و میسلفم، از جانب مرکز چی جواب میدین؟ از جانب مرکز جواب میدین که شما از کدام سراغ اول معین میکنید که از کدام سراغ، بعد به سراغش رو نگاه کرده به کدام مرکز سلامتی نزدیک باشه، نزدیک بودن آنها، کدام مرکز سلامتی آنها تعلق دارند معین کرده میشه و رقم تلفن طبی عالیشون و رقم تلفن مرکز سلامتیشون داده میشه. یعنی در بایگانی در فهرست مرکز
тамоми рақамҳои телефон ҳаст. муассисаҳои тиббии вилоят, ҳама рақамҳои тиббии муассисаҳои тиббии вилоят, на танҳо муассисаҳои тиббии вилоят, балки шӯъбаҳои умумии шаҳру ноҳияҳо, ҳатто мақомоти иҷроии шаҳру ноҳияҳоям рақамҳои телефонашон ҳаст. дар ҳолати зарурӣ мо метавонем ба онҳо занг занем, фаҳмонем ки фалон рақам ба мо, фалон одам ба мо занг задан ба фалон муроҷиат. ғайр аз таби баланд онҳо метавонанд ки бо дигар муроҷиатҳо занг зананд, ба мисоли кӯмакпулӣ, ба мисоли мутахассисони махсус гардонида шуда зарур онҳо ҳамин саволхоям мо ҳаракат карда аз ҳисоби тибби оилавӣ кӯмак мекунем, занг мезанем ки табиби оилавишон ба назди ҳамун бемор ёки шаҳрванд расанд. хуб, анакнун ба он саволе ки ман бояд қаблан бояд медодам, яъне чунон ки гуфтем инҷо ду мутахассис ҳам ҳастанд ва маълум мешавад ки онҳо ба ҷуз оне ки яъне мегӯянд ки шумо бояд ба фалонӣ муроҷиат кунед, шумо бояд ба манин рақам занг занед, маслиҳатҳои тиббӣ ҳам медиҳанд. маслиҳатҳои тиббӣ, ёрии аввали тиббӣ мешавад. маслиҳати аввалиндараҷаи тиббӣ дода мешавад, тавассути телефонӣ дода мешавад. ба ҳар ҳол мувофиқи қоидаҳои ҷойдоштае ки бояд онҳо аввалин дараҷа ба мутахассисони тибби оилавишон бояд муроҷиат намоянд. барои ҳамин ҳам мо рақами телефони тибби оилавӣ шумо метиҳем ки бояд шаҳрвандон аввал бе тавсияи тибби оилашон бояд ҳар хел доруворӣ, ҳар хел чиҳо қабул накунанд, худсарона бояд қабул накунанд. барои ҳамин ҳам мо аввал маслиҳати худамон метиҳем, дар ҳолати қаноат нагаштани онҳо тибби оилавишон ба занг мезанем, мегӯем ки дар фалон суроға бемор ҳаст, бо фалон савол ба мо муроҷиат карданд, рақамҳои телефонҳое ки бемор доданд ба тибби оилавишон ҳам метиҳем. баъд аз он ки вақти муайян мегузарад, боз занг зада мефаҳмем ки ҳамун тибби оилавӣ рафт ё ки нарафт, чӣ шуд, ҳалли масъала бо пурсон мешавад худи бемор. фаҳмо. ҳамкорони мо ба маркази тамос ҳузур оварданд ва аз ин марказ як гузориш ҳам омода шудааст ки алҳол мехоҳем ин гузоришро барои тамошобинон, барои нафароне ки алҳол моро тамошо мекунанд пешниҳод карда бошем ва суҳбатамонро пас аз тамошои ҳамин гузориш идома медиҳем. марҳамат. алло, ассалому алайкум. марказ тамоси вилояти Сугд оид ба масъалаи COVID-19 гӯш мекунад. Зарина Манонова, мудири шӯъбаи кор бо занони Ҳукумати иҷроии Ҳизби халқи демократии Точикистон дар шаҳри Хуҷанд мебошад. Тӯли 3 моҳ мешавад ки ҳамчун волонтёр дар маркази тамоси вилояти Сугд оиди масъалаҳои COVID-19 фаъолият дорад. Маркази тамоси вилоят моҳи май бо дастури раиси ситоди вилоят оид ба пешгирии коронавирус раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода ташкил шудааст. рақами тамоси марказ 211 мебошад. то инҷониб ҳамчун волонтёр дар ҳамин маркази тамоси вилояти Сугд оид ба масъалаи COVID-19 фаъолият бурда истодем ва ҳамаи муроҷиатҳои шаҳрвандонро қабул мекунем, ба саволҳои онҳо ҷавоб медиҳем. ягон мушкилӣ дошта бошанд, агар албатта мушкилии онҳо кӯмак мерасонем. дар назди мо духтурон ҳастанд, ҳамчун мушовир меистанд ки ба ваи чӣ зарурати агар пайдо шавад ки ваи маслиҳати духтур дар кор бошад, ҳамзамон дар ҳамон муҳлат ба муроҷиати шаҳрвандон ҷавоб дода метавонем. маркази тамос то имрӯз ба 1900 занги телефонӣ посух дода ба мушкилоти онҳо дастрасӣ кардааст. мутахассиси ин марказ Фаррух Шокиров мегӯяд ки мардум асосан аз таби баланд шикоят мекунанд. инчунин аз марказ дар бораи коронавирус, нишонаҳои он, рақамҳои марказҳои саломатии шаҳру навоҳии вилоят ва гузарондани тестҳо пурсон мешаванд. ҳар рӯза ҳисоботи зангҳои телефониро меберем ки бо тариқи телефонҳо чанд аз кадом шаҳру ноҳияҳо занг шуда истодаанд, бо кадом масъалаҳо занг шуда истодаанд. марказ бо рақами кӯтои 211 гирифте ки аз ҳамаи телефонҳои мобилӣ ва телефонҳои шаҳрӣ ҳама шаҳру ноҳияҳо ба ин рақам ҳамроҳ пайваст шудагӣ метавонанд ба ин рақам бемалол занг зананд.
дар марказ волонтерон аз миёни кормандон аз ҳизби халқи демократии Точикистон, маркази тарзи ҳаёти солим, маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Сугд ва дигар сохторҳои марбута ҷалб шуда ба таври шабонарӯзӣ фаъолият мебаранд. баъди паҳнгардии коронавирус дар ҷумҳурӣ зарурат пайдо шуд ки дар чанд минтақаи кишвар чунин марказҳои маълумотдиҳӣ таъсис дода шаванд. خب از گزارش معلوم می شود که مردم یعنی زنگ میزنند و اینجا متخصصان به سوالهایشان جواب میدهند. گفتند 1900 خدمت رسانی 1900 نفر خدمت رسانی یعنی به سوالهایشان پاسخ دادند. بیشتر مردم با کدام سوال مراجعت میکنند؟ بیشتر سوالهای اساسا مراجعت شونده این اویدی گرفتنی معلومات ها اوید درباره بیماری کووید 19 شهروندان زنگ میزنند معلومات میگیرند درباره کدام خاصیت های کووید 19 هست معلومات میگیرند درباره حرارت بدن حرارت بلندی بدن درباره بی‌ضررگردانی محلی زیستشون زنگ میزنند اویدی گذراندن تست ها آنها نمیدونند به کجا مراجعت کنند برای گذراندن تست ها. یعنی روندی تست سپاری هم گفته می شود فهمانده داده می شود. بودند حالت هایی که شهروندان زنگ زدند و از کدام نمودی خدمت رسانی یا اینکه از پاسیفت بودنی داروها شکایت کردند؟ هستند. شکایت ها بیشتر درباره چی میشد؟ شکایت ها درباره نرخ نوی داروهایی. این همون زمانی که صاحب کرونا بلند برداشتند. در یاد داشته باشید در ماهای اول همین شروعش همین بیماری به طور صنعی بالا رفت. در داروخانه ها نرخ به همین پوشیده نیست. نرخ ها به بالا رفتند. شهروندان زنگ میزدند و ایدی با تحت نظارت گرفتنی داروخانه ها زنگ زدند مراجعت میکردند. ما در حالت خود به خدمات طبی که در آن شعبه نظارت داروخوری ها هست زنگ زده این خبرهای آنها رو میرساندیم. این باشند هم این زنگ ها بسیار نبودند. خیرت خرسنده آورش همین که بسیار نه لیکن بودند. اویدی خدمت رسانی طبی زنگ ها میشند اویدی مراجعت به طبی اویلوی میشوند همه زنگ ها وارد میشوند. ما در حالت خود به خدمات طبی یا که به مؤسسه‌های سوء تندرستی زنگ زده پاسخی همین سوالایی که شهروندان دادن خبری آنها میرسانیم. فهمو چنانه که شما در آغاز برنامه هم قید کردید اساساً والنتیران یا اینکه خواهشمندان و اختیاریان برای اطلاع رسانی یعنی جلب کرده شدند. پیش از آغاز فعالیت در همین سمت برای آنها یگان سمینار یگان ترینینگ که باید چگونه سوال داد با مردم باید چگونه مناسبت کرد گذرانیده شد؟ پیش از فعالیت نمودن سرنمودن فعالیت خود ما از اول همین волонтерро رو از آزمون ها گذراندیم چون که در اینجا در مرکز شخصانی باید شنند که شهروندان رو باید شنویده تونند روح بلند کرده تونند خودشون حالتی وزن دارند برای آنکه شهروندان که زنگ میزنند بعضیشون حالتی وزبین دارند حالتی روی افتاده شده دارند برای همین هم همون والنتیرایی که کارمندانی که در اینجا فعالیت میبرند با طریق چی آموزشی گذرانده با آنها فهمانده دادیم که باید اول شهروندانی که زنگ زدن باید آرام کنند با آنها باید گوش کنند فکر آنها باید فهمند بعد پاسخ خود رو تیان اینها از طرف کارمندان تیپ همشون آموزانده شدند دستورها لازمه میچطور که در سوژه دیجیتال دستورالعمل‌ها هستند همشون درباره معلومات اویدی کووید دارند اویدی نشانه‌های کووید دارند اویدی کدام حالت‌ها در کدام حالت‌ها باید
чӣ хел худашонро онҳо бояд баранд фаҳмонда дода шудааст ба онҳо. фаҳмо, ман дар пеш аз оне ки дигар суолро пешниҳод кунам, чун ба ҳамин суолҳои қабли наздик аст, мехоҳам пурсам, оё дар ин муддати фаъолият шудааст ҳолате ки нафаре занг занад ва аз иттилоъ гирифта натавонистан яъне қонеъ набудани хизматрасонӣ шикоят карда бошад ё ба касе гуфта бошад ки ҳамин марказ ба ман он чизе ки мехоҳам дода натавонист? ҳамин гуна ҳолат буд ё на? дар баъзе ҳолатҳое мешаванд ки худи шаҳрвандон бисёр занг мезананд, пайдарҳам занг мезананд. Як савол метиҳам, баъд аз як саволи дигар саволи дуюмашон пайдо мешавад, боз занг мезананд. Ин ҳолатҳое ҳам мешаванд. Локин нашудааст ки ҳолатҳое ки қонеъ нашуда бошад. Мо ҳаракат мекунем, мақсади асосии мо қонеъ кардани ҳамин шаҳрвандон ба саволи худашон посух гиранд. ҳолатҳое мешаванд ки агар операторон ба саволи онҳо ҷавоб дода натавонанд, тайёр набошанд, мегӯянд ки мо саволатонро гирифтем, мо ҳатман ба шумо занг зад, посухи саволатонро метим, мегӯянд баъд аз камтар вақт ҷавоби он саволатшонро гирифта ё ки аз мушовироне ки дар ҳамон ҷо ҳастанд, духтурон посухи саволо мегӯянд, ё ки дар ҳолати ҳамон вақт наёфтани посухи ин савол барои тандурустӣ мо муроҷиат мекунем ки ҳамин савол бояд чӣ гуна ҷавоб диҳем ки туғри бошаду ҳамон одам қонеъ шавад. Ё ин ки ба ҳамон марказҳои саломатии онҳо занг зада рақами телефони одамҳои муроҷиат карда метиҳем ки ба ҳамин одам бо ҳамин саволҳо муроҷиат кардан, ин одамро бояд шумо ҷавоб диҳед, қонеъ гардонед. Баъд аз ҳамаи ҳамин корҳое ки мо анҷом додем, ба ҳамин шаҳрванд бо занг зада мепурсем ки шумо саволҳои додагии худтон қонеъ ҳастед ё не? Айнан ман мехостам ҳамин ҳолу ҳамин саволро диҳам ки пас аз оне ки шумо муроҷиаткунандаҳоро равона мекунед ба ҷониби даркорӣ, оё назорат мешавад? Яъне занг мезанед, мепурсанд бачаҳо ки оё ба шумо расидагӣ карданд, ба мушкилии шумо расидагӣ карданд? Чун ман ҳозир дар идомаи ҳамин барнома ба як хулоса расидам ки дар назди мақомот таъсис ёфтани ҳамин марказ ҳам он аст ки ин фишанги мақомот дорад ва чун муроҷиат шуд, ҳатман бояд он иҷро шавад аз ҷониби марказҳои саломатӣ. Яъне назорат мешавад муроҷиатҳо, ҳамашон назорат мешаванд, барои он ки мо чӣ тавре ки дар ҳамин сюжет дидитон, дар ҳама компютерҳо таблица дорем, дар он ҷо ҳама сатрҳо ҳастанд ки ким бояд муроҷиат кард, бо кадом суол муроҷиат кард, бо якта сатри дигар ҳаст ки қонеъ шуд ё нашуд. Яъне меъёри қонеъ шудан чӣ аст? Меъёри қонеъ шудан он аст ки ба ҳам шаҳрванд агар худаш гӯяд ки ман ба саволам қонеъ шудам, яъне раҳмат, мо бо саволам мо ҷавоби лозимӣ гирифтем. Аз ҷониби операторҳо суол мешавад ки шумо ба саволатон ҷавоб гирифтед? ҳамин гуна савол мешавад? Дар охири посух, дар охири занг пурсиш мешавад ки шумо аз муроҷиати худ қонеъ ҳастед ё ки не? Онҳо агар қонеъ бошанд, онҷо қонеъ шуда нависта мешавад. Беҳтарин. Дар ҳолати не будан, дар онҷо қайд мешавад мо ё ки ҳамон марказҳои саломатӣ бо занг зада мефаҳманд ки барои чи онҳо қонеъ нестанд. Мақсади қонеъ набудани онҳо ҳам мефаҳмем мо. барои ҳамин ҳам аз тарафи мо корбарӣ карда мешавад ки ҳамин ҳар як занги шуда қонеъ шавад. Ташаккур барои посух ва алҳол ман мехоҳам як саволи дигарро пешниҳод кунам. Савол ин аст ки барои мардумӣ кардан, барои ба мардум фаҳмонидан ки чунин як марказ мавҷуд аст ва он ба суолҳои зарурии мардум, он нафароне ки мувоҷеҳ ҳастанд ба ин ё он намуди беморӣ, барои мардумӣ кардан, барои таблиғ, барои реклама, аз кадом воситаҳои таблиғ истифода мебарад марказ? Аз воситаҳои таблиғотӣ, барномаҳои телевизионӣ, сюжетҳои телевизионӣ мо истифода бурда истодем. Дар ҳама телевизионҳои вилоят оиди фаъолияти марказ сюжетҳо пахш шуда истоданд ва инчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ, фейсбук, инстаграм маълумотҳо дар бораи фаъолияти марказ пахш шуда истодааст.
ва инчунин дар сатҳҳои равони ҳама телевизионҳое ки дар вилоят ҳастанд рақами 211 ҳамчун маркази тамос оид ба масъалаи COVID-19 пахш шуда истодааст. ва ба фикри шумо кадоме аз ин шаклу намуди таблиғ ҳадафрастар аст? Ба фикри шумо кадомаш бештар ба қавле натиҷа медиҳад? ҳамашон ба таври худ натиҷа мепахшанд. яъне ҳар як намуди таблиғ аудитории худашро дорад. Аудитории худашро, чунки масалан гирем телевизион гирем, дар вақти ахборот агар ки сюжетҳо пахш шаванд, агар мисол кормандоне ки баъд аз кор мебиёранд ё ки занҳои хонашин ё ки синни солашон шаҳрвандони синни солашон калонсол ки ахборотро мебинанд, дар бораи ҳамин маркази тамос фаъолияташ аз тариқи сюжет хабардор мешаванд. Ва инчунин он одамое ки бисёртар фейсбук ё ки инстаграмро кор мефармонд, бо тариқи телефонҳои худашон, мобилии худашон метавонанд ин маълумотро гиранд ё ки дар вақти интернет даромаданашон метавонанд ҳамин маълумотро гиранд. Ташаккур. Ман ба чӣ хотир ин суолҳоро додам? Ба он хотир ки алҳоли як пурсиши афкор омода шудааст. Шарҳи ин суолҳо ва мақсади пешниҳоди ҳамин суол ҳам дар ҳамин навори навбатии мо нишон дода мешавад. албатта хабарам ҳаст. хабар дорам. Ман медонам. Барои ин ки мо ба телефонамон ба омад, ман худам духтур, мо аз ин бисёр хабардор, бо ғайр аз хабардории худамон ҳаракат мекунем ки ҳар як беморие ки мо сари кор мекунанд ва ё ба тавсия диҳем ки худдорӣ кунанд, ниқоб пӯшида гарданд, бисёртар дасташонро шӯянд. Не, инаш хабар надорам. Не. Телефон самонкон сообщение метафам. Не, намедонам. 211 511 ми. чанд аст рақамаш? Намедонам, айсам биромад. ки аниқ намедонам, хабар дорам. Телефонро фиристода гудам, хабар дорам. Не, рақамашро намедонам. ҳозир ман ин телефони селкатиам маълумото пешниҳод карда меистам. Хай радиоҳо гуфтасанд, телевидение гуфтасанд, газетаҳо нависосанд. чуноне ки мо мебинем ҳаст нафароне ки доир ба ин марказ маълумот доранд, ҳатто чанд нафар рақами ин марказро ҳам гуфтанд ва баъзан нафарон намедонанд. ва ба фикри шумо боз кадом роҳҳои таблиғ бояд мо истифода барем то ин ки мардум бештар огаҳ бошанд? ба фикрам мо мана тайёри дозим ки бо тариқи паёмакҳо мана гуфтам бозам аз тарафи оператори мобили фиристонда шаванд бо ҳамашон ва инчунин бояд мо бо тариқи рекламаҳое ки дар кӯчаҳо ҳастанд, дар ҷойҳои серодам ҳастанд, ҳаминҳое мо ба роҳ монданем. фикрам беҳтар мешавад. ва алҳол аз рӯи ҳисоби китоб дар марказ дар як шабонарӯз чанд нафар занг мезананд? ба марказ зиёда аз 20-30 нафар то 50-60 зангҳо ворид мешаванд дар як шабонарӯз. ин ҳам бошад аз ҳисоби он вобаста мешавад ки чӣ тавре ки дар телевизионҳо ва бисёртар агар пахш шаванд, агар сюжетҳо оиди безараргардонӣ бисёр шавад, агар саволҳо дар бораи безараргардонӣ бисёр мешавад, агар сюжетҳо дар бораи ягон масъалаҳои дигар бисёртар шавад, дар бораи ҳамон мо зангҳо бисёртар мешаванд ки оиди безараргардонӣ ё ки маълумот оиди COVID-19 ҳамин тариқ зиёд мешавад. хуб, аз рӯи таҳлилҳои шумо кадом моҳ бештар мардум занг заданд? яъне кадом моҳ моҳи серзанг буд ва мардум бештар мехостанд маълумот гиранд? Серзанг моҳи май буд. моҳи май, яъне ҳамон даврае ки авҷи COVID-19 шурӯши авҷи COVID-19 буд. ҳозир аз тариқи зангҳо фаҳмидан мумкин ки камтар шурӯишаш паст шудагӣ, камтар зангҳоям нисбатан ҳамон моҳи май ҳозир ин моҳҳо камтар шуда истодаанд. дар мавриди суол, яъне мазмуни муроҷиат,
мешавад ҳолатҳое ки шаҳрвандон занг зада доир ба саломатии худ нею масалан фарз кардем доира таби баланд доштан сулфа ё ин ки кадом маркази саломатӣ рақамаша пурсидан доир ба ин масъалаҳо нею доир ба ягон масъалаи дигар ба шумо гуфта бошанд ва шумо қайд карда бошед марказ яъне мешавад ки шаҳрвандон занг мезананду мегӯянд ки мисол дар бозорҳо ёки ҳисоби шаҳрвандон шаҳри Исфара занг задан ки дар бозори шаҳри Исфара бисёро фосилаи иҷтимоӣ нигоҳ намедоранд ё ин ки одамон бениқоб гашти ҳисоб яъне ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳамон мавқеи шаҳрвандии мардум муайян шуда истодааст яъне онҳо бепарво нестанд нисбати ҳаёти худ нисбати ҳаёти дигарон бале бисёри зангҳо мешавад ки гуфти шумо боин барои чӣ дар нақлиёти мусофиркашон шофёрон ёки кассирон ёки пулчинакҳои онҳо бениқоб ёки оиди безараргардони ҳамин нақлиётҳои мусофиркашон саволхои бисёр ҳам ба мо ворид мешаванд мо аз тарафи худ ба маркази назорати санитария эпидемиологӣ занг зада ҳамон зангҳои онҳоро ба онҳо равона мекунем хеле хуб дар мавриди як суол ҳаст суол дар мавриди он ки мардум занг мезананд масалан аз рӯи техникӣ аз рӯи таҳлили техникӣ гирем яъне як нафар занг мезанад хати алоқа банд буданаш мумкин яъне дар ин марказ яъне 211 мисли дигар ширкатҳои мобилӣ ки занг мезанед интизор мешавед ҳамин гуна аст ё ин ки ба шакли дигар то ҳол ман худам насанҷидам барои ҳамин ман ҳамин гуна суолро дода истодам метавонед санҷед вақте ки ба рақами 211 211 занг мезанед онҷо ҷавоб мешавад ки шумо ба маркази тамоси вилояти Сугд оид ба масъалаи COVID-19 занг задед агар ки операторро банд бошад ба шумо посух метиҳанд ки алҳол ман аз коргардон хоҳиш мекунам ки ба ман як телефон дароз кунанд ва ҳаминро мо санҷем ки ва воқеан чӣ мегӯяд хуб 211 як боро мо муайян мекунем ки чӣ мегӯяд ассалому алайкум шумо ба маркази тамоси вилояти Сугд масъалаҳои COVID-19 занг задед айни ҳол ҳамаи операторон банд ҳастанд лутфан мунтазир шавед яъне мусиқи салом алайкум бахшиш мо аз барнома ба шумо занг задем мо хостем санҷем ки дар ҳамин ҳолат ҳамин ҳоло шумо мебардоред телефона ё ин ки на ташаккур ба шумо раҳмат номи ман осим орифпур аз телевизиони Танин мо бо Фаррух Шокиров алҳол суҳбат карда истодем ва бисёр хуб шуд ки шумо занг задед шумо телефона бардоштед шумо худатонро мехостам муаррифӣ кунед чунки шумо ҳам алҳол як ваи мо як мусоҳиби мо ҳастед ман надиева директори филиали муассиси давлати маркази ҷумҳуривии иммунопрофилактика хеле хуб ҳамирӯз чанд занг қабул кардед муаллима 7 бештар ба кадом масъалаҳо муроҷиат карданд мардум масъалаи ки бемор ҳастанд илтимос карданд ки доктори оилавӣ ба хабар расем оиди безараргардонӣ буд як нафар занг заданд ки беморашон дар беморхона ҳастанд сарашон бале ташаккур ба шумо ташаккур мегӯям раҳмат саломат бошед хуб ва мо мебинем ки хеле хуб фаъолият карда истоданд ва ба суолҳои мо ҷавоб доданд ва ман алҳол мехоҳам суол карда бошам ки ҳоло ки тамос кам аст фикр намекунед ки дигар зарурат надорад чунин марказ фаъолияти чунин марказ
кам гуфта намешад, яки нисбатан нисбати моҳҳои май ҳозир нисбатан камтар, лекин ҳаст саволҳо ҳаст, саволҳо бисёранд. ба фикри ман метавонем ин дар оянда ин маркази тамосро метавонем дар ҳукумати вилоят ҳамчун шӯъбаи умумӣ мурочиати шаҳрвандон истифода бурда тавонад. суоли дигари ман ҳамин буд ки тақдири ояндаи тақдири марказ дар оянда чӣ мешавад? яъне тақдираш чӣ мешавад пас аз фарз кардем гузашти чанд вақт ва аз байн бурдани коронавирус COVID-19 тақдираш чӣ мешавад, ё ин ки боқӣ мемонад ба фикри шумо, ё алҳол ягон андешае нест пиромени масъала? аз тарафи раёсати тандурустӣ ёки ҳукумати вилоят ин рақам 211 ба ҳукумати вилоят тааллуқ дорад. онҳо метавонанд ҳамчун муроҷиати шаҳрвандон ин рақамро истифода баранд. дар оянда метавонанд шаҳрвандон муроҷиатҳои дигар, на танҳо COVID-19 илоим ин бемории COVID-19 аз байн равад, ин рақамро метавонанд ба дигар муроҷиатҳои шаҳрвандон ҳам истифода баранд ҳамчун марказ. ташаккур. мо ба шумо ташаккур мегӯем, сипос ки нахуст даъвати моро қабул кардед, омадед ва фикр мекунам ки барои тамошобинҳои арҷманди мо ҳамҷоя чанд иттилои заруриро пешниҳод кардем. Бояд қайд кард ки ин беморӣ бояд пурра аз байн бурда шавад ва барои пурра аз байн бурда шуданаш тамоми ҷабҳа кор пеш бурда истодааст ва таъсиси ҳамин маркази тамос низ мазмунан он аст ки мо бояд ба мардум кӯмак кунем ва ба мардум иттилоъ расонем, мардумро огоҳ кунем. яъне мардум аз ин беморӣ, аз вазъ, аз умуман тамоми масъала огоҳ бошанд. Ба он нафароне ки ба амалӣ сохтани ҳамин барнома саҳм доранд ташаккур мегӯем. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи зиндагии бе COVID-19 дар мавриди мавзӯи маркази тамос яъне 211 ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Танин идома дорад. барномаи зиндагии бе COVID-19 ҳафтаи оянда бо як мавзӯи ҷолиб пешниҳоди шумо мешавад. хайр, сарбаланду пирӯз бошед.